Шумо дар 15 дақиқаи барномаи хабарии имрӯз, 17 октябр, ин мавзӯъҳоро дорем. Ҷабрдидаҳо зиёд мешаванд ва ё натиҷаи даъвати мавсими тирамоҳии хизмат дар артиш: яке пояшро шикаст, дигаре беҳуш шуд. Қиртақам қапидатш, қиртама кашид, дарида кашид, мегӯ ҳуем те хайрот ва гап зане, кам кашидестам, мега мебарем. Амалиёти низомии Туркия дар шимоли Сурия камаш 800 нафар аз урдугоҳҳои Айн Исоро гурезонд. Эҳтимолан хонаводаҳои ҷангҷӯни Доиш дар биёбон паноҳ бурданд. Мехоҳем мардум моро фаҳмад, мехоҳем мувозинате эҷод кунем. Ва ба суолҳои додрас бо реп посух дод. Додгоҳи Москав ҳукми ҳабси пешакии Самариддин Раҷабов, як зодаи Тоҷикистонро, бетағйир гузошт. Вале шурӯъ мекунам аз як хабари дигар. Ҳайати мушовараи озодии матбуоти Конгресси Амрико аз президенти Тоҷикистон хостааст, итминон бидиҳад, ки бар Радиои Озодӣ иҷозаи фаъолият дода мешавад. Ин нукта дар номае бо имзои намояндаи демократҳо ва ҷумҳурихоҳон аз рӯзи 9 октябр ба унвони Эмомалӣ Раҳмон дарҷ гардидааст. Дар нома аз хабарҳо дар бораи озору азият, таҳдид ва мавридҳои надодани иҷозатномаи фаъолият ба кормандони бахши тоҷикии Радиои Озодӣ нигаронӣ шудааст. Ҳамчунин таъкид шудааст, идома ёфтани чунин вазъият эҳтимолан ба муносибатҳои Амрикову Тоҷикистон ва обрӯи ин кишвар бетаъсир намемонад. Феълан нӯ хабарнигору кормандони ёрирасони бюрои Радиои Озодӣ дар Душанбе аз фаъолият маҳруманд. Иҷозатномаи нӯ хабарнигори дигар моҳи оянда ба поён мерасад. Даъвати иҷборӣ ба хизмат ва ё облава дар мавсими тирамоҳӣ ду ҷавонро дар вилояти Хатлон дар беморхона бистарӣ кард. Талоши ба хизмат бурдани онҳо ҳафтаи гузашта ва дар ду минтақаи ин вилоят рух додааст. Дар натиҷа яке пояшро шикаст ва дуввумӣ аз ҳуш рафт. Баъди шурӯъи мавсими тирамоҳии даъват ба хизмат тақрибан ҳар рӯз сокинон аз боздошт ва маҷбурӣ бурдани ҷавонон ба артиш хабар медиҳанд, вале мақомот ҳеҷ як мавриди онро тасдиқ накарданд. Ҷузъиёти бештар аз Рустами Ҷонӣ. Сокинони Хатлон аз мавсими гирифтани ҷавонон ба сарбозӣ саргузаштҳои гуногун нақл мекунанд, ки дар паяш интиқодҳои шадид аз кормандони комиссариатҳои ҳарбӣ дорад. Дилшод чанд рӯз аст бистарист. Ӯ мегӯяд, кормандони комиссариати ҳарбӣ ӯро ба чунин ҳол овардаанд. Ӯ бо дӯстонаш дар манзили падар буданд. Нақл мекунад, ногаҳон низомиҳо вориди хона шуданд. Ҳама каса дурман дастама тов додам, қиртақам қапидатш, қиртама кашид, дарида кашид, мегӯ ҳуем те хайрот ва гап зане, кам кашидестам, мега мебарем. Дилшод мегӯяд, аз ин амали онҳо тарсид ва аз ҳуш рафт. Падараш вақте ба хона расид, писарашро рӯи ҳавлӣ хобида дид. Хоб ону майдунда чида берунда тай дурунда ширафтагӣ айданш хафова рафтиста. О бача, гуфтем, гула ки тари кардед, шумо изо намекунед, шарма намедонед, ки ти кора мекунед? Одамои бобурру шумо коркини давлат ки бошам тари мекунед. Ту дар хона ягон даъватнома рӯй накард бошӣ, ягон шоданома, ягон повестка рӯй накард бошӣ. Гуфтем, не за что ту ноҳаққи тари кору, шарма бидунед, айба бидунед. Хай, айба, хай, чӣ мегӯ дига? Дилшодро дар ҳоли беҳушӣ гирифта, ба комиссариати ҳарбӣ мебаранд. Оҷа бурдемш, ки кор хагамоламол кан, шапошап кан, ки наши бо аҷак. Баъд мегӯ, хай, ҳуч кен скорый ма, скорый ма дору надора, скорый хай нагуфтум, скорый фару кар, дору надора, чӣ корш мекунем? Ту скорый холи тадорӣ кай биё, гуфтем, бориш кунем. Гуфтем, хай, фалисай калон баремш, чӣ гап мешава? Баъд наш маҷбур, хай, мегӯям, чӣ гапа намегира. Баъд бача хизмат кардим, гуфтем, бачам бигирад, шунаш мегира, баъд касош кун, баъд берун оварда, баъд ҷахай камати одам дан насилка да бур кунем, скорый да, баъд балисаш бурдум. Чор писари Нуралӣ Муродов сарбозӣ рафта, ба гуфташ, бо сари баланд баргаштанд. Дилшод писари хурдии ӯст. Ин падар аз шеваи кори мақомот норизост. Хизмат повестка бета ака мегӯян, повесткаш ки нарав, даъватнома ки наравди, баъд гунаҳгорӣ. Е ноодамгарияи, айда ноодам мешава, гу ноҳаққӣ, ин ноҳаққи бадай. Хона медурам, хай, килома таз надост, боз базмунда я ҳодиса шава, чӣ кор мекунам, ба ки даъво кунам? Қади килом қад ба қад гирифтам, уна ҳамсоя омадан, айсу гулако қади кушода гирифтестанд, ки дар хона Нуралӣ террорист дурма гуфта. Айба, шарма е. Ӯ намехоҳад ба ҷое шикоят кунад, чунки ба баррасии он бовар надорад. Ай хизмат ҳеҷ ка натарсида, ай хизмат ҳеҷ ка намегиреза. Не ки тари ноҳақӣ бачам дар кор нести охе. Аҳмадҷони Амир донишҷӯст. Калимаи облаваро шунида, худро аз синфхона поин партофтааст. Гуфтам, ки духтар мебарам, авҷа гуфтан рост военкоматам будам, қатъиян пурсам. Аҳмадҷони Амир дар коллеҷи омӯзгории Кӯлоб таҳсил мекунад. Ҳоло дар бемористон аст ва пой ва миёнаш лат хӯрдааст. 8 рӯз шид, 9 рӯз шид, ҷай иштагӣ. Волидайни Аҳмадҷон ба Радиои Озодӣ гуфтанд, баъд аз лат хӯрдани фарзандашон муфаттишон ба тадқиқи ҳодиса шурӯъ карданд. Омадам ҷай амниятам дин омадам, бо нами пеш обед омадан дина хай гуфта, нақл кард, гуфт ки хай нам хеле шидам намтари. Дар коллеҷи омӯзгории шаҳри Кӯлоб вуҷуди облаваро рад карда, гуфтанд, Аҳмадҷони Амир бемории рӯҳӣ дорад. Касали рӯҳӣ пӯҳӣ нестам ва касали рӯҳӣ ягон майда нестам, худованд нишонатаи касала. Шеваи ба зӯрӣ гирифтани ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ, ки маъмулан облава номида мешавад, бар тибқи қонуни Тоҷикистон манъ аст. Бо вуҷуди ин, мардумони зиёде аз маъмул шудани он дар мавсими даъват шиква мекунанд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Низомиёни курд дар шимоли Сурия мегӯянд, бо шурӯъи амалиёти низомии Туркия аз паноҳгоҳи Айнисо садҳо нафар аз хонаводаҳои ҷангҷӯёни Доиш фирор карданд. Чанде аз ин хонаводаҳо бидуни зикри ном ва макони будубош гуфтанд, ҳоло дар минтақаи пинҳон ҳастанд ва мунтазири онанд, ки ба низомиёни турк таслим шаванд. Ба гуфтаи ин хонаводаҳо, дар байни фироркардаҳо тоҷикон ва узбекҳо низ ҳастанд. Тасдиқи ин хабар аз манобеи дигар имкон надорад. Дипломатҳои ғарбӣ мегӯянд, идомаи бархурдҳои низомӣ эҳтимоли фирори ҷангҷӯёни боздоштшударо тақвият бахшида, хатари бозгаштани онҳоро ба Аврупо зиёд мекунад. Фотиҳа ном хонуме аз Белгия талош дорад духтару завҷаи писарашро ҳамроҳ бо шаш наберааш ба ин кишвар баргардонад. Рӯзи чоршанбе Фотиҳа гуфт, то ҳамлаи Туркия ба шимоли Сурия онҳо дар урдугоҳи Айн Исо буданд ва ҳоло дар биёбоне қарор доранд. Воқеан, иттилои зиёд надорам. Курдҳо дари урдугоҳҳоро боз намуда, ба онҳо гуфтанд, ки гурезанд. То ҷое медонам, онҳо дар биёбон мебошанд. Дақиқ гуфта наметавонам, ки дар куҷо. Курдҳо мегӯянд, ки бо оғози амалиёти низомии Туркия дар шимоли Сурия камаш 800 нафар аз урдугоҳи Айн Исо фирор кардаанд. Наздикони Фотиҳа дар авҷи пирӯзиҳои гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ ё худ Доиш ба он ҳамроҳ шуда, соли 2017, вақте даҳшатафканон назорати пойтахташон, шаҳри Раққаро аз даст доданд, худро ба курдҳои Сурия таслим намуданд. Ибтидо духтар, келин ва шаш набераи Фотиҳа дар маҳбас буда, баъди 2 моҳ ба урдугоҳи Айн Исо интиқол ёфта буданд. Мо барои Белгия хатаре надорем. Мехоҳем мардум моро фаҳмад. Мехоҳем мувозинате эҷод кунем. Соли гузашта Фотиҳа қазияро ба додгоҳ кашида, мехост давлати Белгияро маҷбур кунад, ки духтару келин ва набераҳояшро бозгардонад. Моҳи феврал додгоҳ даъвои Фотиҳаро рад кард. Мақомоти Белгия хавф доранд, ки тақдими иҷозати бозгашт ба наздикони Фотиҳа ҷангҷӯёни дигар ва аҳли оилаҳои онҳоро барои бозгашт ба Аврупо ташвиқ хоҳад кард. Фотиҳа аз он хашмгин аст, ки давлати Белгия қабл аз ҳамлаи Туркия ба шимоли Сурия аҳли оилаашро барнагардонд. Natuurlijk, ik ben er kapot van. Natuurlijk, want de Belgische staat heeft de kans gehad om hun... Ман хеле шикаставу нороҳатам. Давлати Белгия имкон дошт онҳоро баргардонад. Давоми 2 сол имкон буд, ки онҳо ба Белгия баргарданд. Ҳозир намедонам, ки духтарону набераҳоям дар куҷо ҳастанд. Ҳеҷ хобам ором нест. 80 дарсади андешаҳоям дар бораи онҳост. 80% van mijn gedachten is alleen maar met hun. Dus Дар суҳбат бо хабарнигори Рейтерс дипломатҳои ғарбӣ гуфтанд, ки феълан кишварҳои аврупоӣ талош доранд як барномаи сареи интиқоли ҳазорҳо ҷангҷӯи маҳбуси Доиш аз зиндонҳои шимоли Сурия ба Ироқро тарҳрезиву амалӣ кунанд, то аз фирори ҷиҳодиён ва бозгашти онҳо ба Аврупо ҷилавгирӣ шавад. Идомаи бархурдҳои низомӣ дар шимоли Сурия эҳтимоли фирори ҷангҷӯёни боздоштшударо тақвият мебахшад. Дар ҳамин ҳол Фотиҳа мегӯяд, духтару келинаш ба ҷои гурехтанӣ нестанд. Онҳо намедонанд, ки ба кӣ худро таслим кунанд. Ҳамин гуна Радиои Озодӣ низ иттилоъ дастрас намудааст, ки чандин зани тоҷик, завҷаҳои ҷангҷӯёни аксаран кушташуда, аз боздоштгоҳҳо фирор намуда, ҳоло намедонанд, ки чӣ кор кунанду ба куҷо худро таслим намоянд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Дирӯз дар Москав яке аз додгоҳҳо мурофиаи Самариддин Раҷабов, зодаи Тоҷикистонро баргузор кард. Вай дар ҷараёни эътирозҳои тобистони имсол дар пойтахти Русия дастгир шуд ва ба таҳдиди истифода аз зӯр муттаҳам мебошад. Вакилони мудофеъ талаб доштанд, ки ҳукми Самариддин Раҷабов бозбинӣ ва сабук шавад. Дар толори додгоҳ чӣ гузашт, Абдулло Ашуров гузориш медиҳад. Додгоҳи шаҳри Москав ҳукми ҳабси пешакии Самариддин Раҷабов, як зодаи Тоҷикистонро бетағйир гузошт. Рӯзи 16 октябр вакилони мудофеи Раҷабов аз созмони ҳомии ҳуқуқи инсон «Правозащита Открытки» Андрей Сискарашвили ва Сергей Бадамшин аз додгоҳ хостанд ҳукми ҳабси Раҷабовро бозбинӣ ва сабук кунад. Додгоҳи Москав Самариддин Раҷабовро барои 3 моҳ то 27 декабри соли 2019 ба ҳабси пешакӣ гирифтааст. Вакилон ба ҳайси далел дар додгоҳ гуфтанд, ки дар матни охирини парванда дар нисбати Раҷабов танҳо бо як моддаи Кодекси ҷиноятии Русия, таҳдиди зӯроварӣ, айб эълон шудааст. Қаблан тафтишот Раҷабовро бо ду моддаи Кодекси ҷиноятӣ, ширкат дар бетартибиҳои оммавӣ ва истифода аз зӯр дар нисбат ба намояндаи ҳукумат, айбдор мекард. Бо назардошти сабуктар шудани айбномаи Раҷабов, вакилон аз додгоҳ хостанд ҳукми боздошти ӯро сабук кунад, аммо додгоҳ ҳукми қаблиро бетағйир гузошт. Айбномаи мақомоти Русия алайҳи Самариддин Раҷабов бар он асос ёфтааст, ки ӯ рӯзи 27 июл дар як тазоҳуроте дар шаҳри Москав ба сӯи Линник, корманди пулис, як зарфи пластикиро гӯё ҳаво додааст. Зарфи пластикии ҳавододашуда чӣ гуна таҳдид метавонад эҷод кунад? Аз афташ аз чор корманди пулис танҳо яке аз онҳо сахт тарсидааст ва ин таҳдидро ҷиддӣ гирифтааст. Ба намояндагони пулис муроҷиат карда гуфтаниям, ки шарманда кардани худро бас кунед. Дар ҷараёни мурофиа дар додгоҳи Москав Раҷабов ба суолҳои додрас бо як таронаи реп посух дод, ки дар боздоштгоҳ навиштааст. Вчера еще клуб был, сегодня СИЗО. Борцы за свободу открывают сезон. В жизни мы не убивали, не воровали ни разу. Мы были за свободу, мы лишили сил сразу. Барои ҳаводорӣ аз Самариддин Раҷабов ва дигар боздоштшудаҳои тазоҳуроти Москав, Оксимирон, репсарои маъруф дар Русия, ба толори додгоҳ ҳозир шуда буд. Абсурд, абсолютный беспредел. Ин як сафсата, харҷу марҷе буд, гоҳе хандаовар, гоҳе даҳшатнок буд, яъне ин як сирке буд. Ман агар бо ниқоби масхарабоз ҳам имрӯз меомадам ҳам, сирк аз ин бештар намешуд. Ин муҳокима ба адолати судӣ ягон умумият Вот, я надошт. Напомню, что я здесь поддержать Самариддина Раджабова. Самариддин Раҷабов зодаи Тоҷикистон аст, вале дар Русия мактабро хатм карда, ба воя расидааст ва айни замон шаҳрвандии ин кишварро низ дорад. Аз аҳли пайвандонаш дар мурофиаҳои додгоҳӣ хоҳарбузургаш доим ширкат меварзад. Ҳаёти бародарам тоза оғоз мешавад. Ӯ хеле ҷавон аст. Ман хоҳарбузурги ӯ ҳастам ва мехоҳам вай дар амон бошад. Мо машварат карда будем, ки якҷо пул ҷамъ мекунем ва ӯ ба факултаи актёрӣ ҳуҷҷат месупорад ва ё барои таҳсил ба хориҷа меравад. Самариддин Раҷабови 21-сола, ки рӯзи 2 августи имсол бо ҳукми додгоҳ ба ҳабс гирифта шуд, дар зиндони Матросская Тишинаи Москав нигоҳ дошта мешавад. Тазоҳурот ба нишони эътироз зидди мақомоти Комиссияи марказии интихобот рӯзи 27 июл дар Москав баргузор шуд, ки номзадҳои мустақил ва мухолифро ба интихоботи маҷлиси пойтахти Русия роҳ надод. Умедворем, Самариддин роҳ афтода намешавад ва ҳақ ба ҳақдор хоҳад расид. 15 дақиқае, ки дар ихтиёр доштем, анҷом меёбад. Аз ҳамроҳиятон миннатдорем. То 24 соат дигар, ки нашри нави барнома тақдим мешавад, аз вебсайти Радио Озодӣ истифода кунед. Ҳамин гуна гузоришҳо ва наворҳои ҷолиб дар Озодӣ Видео, канали мо дар Ютуб, дастрас хоҳад буд. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар хидмати шумо азизон ҳаст. Тамошои Навиди бомдодиро субҳи фардо аз ёд набаред. То фардо, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.